мавзӯи нав ҷамъи ададҳои серақами яклух. Мисоли 73. ҳисобкиниро шарҳ диҳед. Дар ин мисол ададҳои серақами яклух яъне садиҳо нишон дода шудааст, ки мо инҳоро бояд кор кунем ва шарҳ диҳем. Яъне 200 ҷамъи 200 баробар 400. 100 мешавад 100, 200 аз 200 иборат аст. Яъне 200 ҷамъи 200 баробари 400. Мисоли дуюмаш бошад 100 ҷамъи 100 баробар 200 ёки 100 ҷамъи 100 баробари 200. ададҳои серақами яклух яъне ин ададҳо он ададҳое мебошанд, ки дар қисми разряди воҳидҳо ва таъиҳо 0 буда, танҳо қисми разряди садиҳояшон аз рақамҳо иборат аст. мисоли 74. ҳисоб кунед. дар ин якчанд мисолҳо дода шудааст, бояд мо инҳоро кор кунем. Мо интихоб кардем 100 ҷамъи 200 баробар 300. Дигар мисол 200 ҷамъи 300 баробар мешавад 500. сеюмаш бошад 600 ҷамъи 300 баробар 900. ҳамин тавр ин мисолҳоро кор мекунем. Яъне 300 ҷамъи 200 мешавад 500 ёки 500. мисоли 75. аввал бо тартиби зиёдшавӣ ва баъд бо тартиби камшавӣ хонед. Яъне дар инҷо садиҳо дода шудааст аз 100 то 900. мо инҳоро мехонем. мисоли 76. масъала. биби бо наберааш рӯзи аввал 100 то, рӯзи дуюм низ 100 то ба куртаҳо тугма духтанд. бибию набера дар ду рӯз ба куртаҳо чанд то тугма духтанд? мо 100-ро бо 100 ҷамъ кунем мешавад 200. яъне дар ду рӯз 100 то тугма духтанд. мисоли 71. қисми якумаш. садиҳои яклухро аз рӯи намуна ба суми ҷамъшавандаҳо ҷудо кунед. дар инҷа барои намуна додааст, яъне 200 баробар аст ба 100 ҷамъи 100 ёки 300 баробар аст ба 300. ҳамин тавр то 900 мо садиҳои яклухро ба суми ҷамъшавандаҳо ҷудо мекунем. қисми дуюми мисол. ададҳои ҳар як сатунро муқоиса кунед. яъне дар ин се сатр ададҳо дода шудааст, мо инҳоро бояд муқоиса кунем. мо интихоб кардем се тоашро, яъне 311 ва 411. 311 ки аз 411 бо 100 кам аст, мо аломати хурдро гузоштем. дуюм мо интихоб кардем 521 ва 421. 500 ки аз 400 бо 100 калон аст, мо аломати калонро гузоштем. сеюм мо интихоб кардем 491 ва 591. ин ҳам низ яъне 400 аз 500 бо 100 хурда аст, мо аломати хурдро гузоштем. мисоли 78. ҳисоб кунед. дар инҷо 12 мисол дода шудааст. яъне ададҳои серақами яклух яъне садиҳо мебошанд ва аз амалҳои ҷамъ иборатанд. мо барои намуна ду мисолро кор кардем аз инҳо. яъне 500 ҷамъи 400 мешавад баробари 900. дуюмаш 100 ҷамъи 700 яъне 100 ҷамъи 700 баробар мешавад 800. барои ҷамъ кардани садиҳои яклух мо метавонем, яъне агар 100-у 700-ро гирем, мо метавонем 1-ро бо 7 ҷамъ кунем 8 ва 2 нолро дар охир нависем. мисоли 79. гуфтааст, ки қимати ифодаро бо пайконаҳо нишон диҳед. дар инҷа 8 мисол дода шудааст ва дар мобайн ҷавобҳояшон навишта шудааст. мо метавонем ҷавобҳояшонро бо воситаи пайконаҳо ишора намоем. яъне барои намуна ин аст, ки 100 ҷамъи 100 мешавад 200. мо ишора кардем тарафи 200. ёки инаш бошад 700 ҷамъи 100 баробари 800. сеюмаш бошад 500 ҷамъи 200 баробар 700. ин дар инҷо барои ин 8 мисол ҷавобҳо ҳастанд. дар охир муаммо дода шудааст, ки дар росткунҷаҳо кадом рақамҳоро навиштан лозим аст. ин дар инҷо адади дурақама дода шудааст. мо агар адади дурақама бо 1 ҷамъ кунем, адади серақама ҳосил мешавад. ва дар қисми дуюмаш инчунин ҳамин тавр аст.
یعنی ما در اینجا نویسیم عدد 98 رو، یعنی ما عدد 98 رو با 2 جمع کردیم حاصل شد 100، یعنی عدد سه رقمه. قسم یکمش باشد این از عدد 99 عبارت است که با یک جمع کنیم می شود 100، عدد سه رقمه حاصل می شود.